Ӯҳо, ӯ давраи пеш буд, мардум намефаҳмид, маймуну каждуму мори ӯра тамошо мекард. Маймуну мори ӯра чӣ кор мекунанд? Ҳеч ка тамошош намекунад. Хуб, нигаҳ кунед, лангари вай наброя. Ина ҳами ба ҳами як бахшиши бобоҷон 88. Ина ҳами ман тайёрам, ки биром да эфирш. Намеоя ва медонам, қанчиқ намеоя. Ман тайёрам да эфирш бирам, аз тани ту, аз тани Рамазон, аз тани тамоми ҳама бахшиш пурсам. Аҳ, мана набахша, ваъда бития, ки дигар ҳеҷ каса видео намена, фитно мемира. Ман тайёрам. Ай камарбача меёве. Эй мардум, ман эй комментариё ман маҳкам шидан, хонда натунистестам. Не, чи ягон гап безеб нагуфтесан, ҳама Тоҷикистон, Ташкент биё. Ман тайёрам бурам дар эфирам, кунам. Ман буром дар эфирш, қабул мекунад, ки ман буром, айтани ҳама бахш пурсам, чӣ корш кунам бо? Э ҷура, ӯ қатиту бас куна, айкҷо дига мегум, айкҷо қадмауту бас кикна, ӯ айкҷо дига, айкҷо семья, як семьяи калона чӣ хеле ӯ аташа чӣ хеле мепӯшона, ойликша сумша рой мекунад. Девинаи чи ту? Ӯ дау гурӯҳи ифротгарӣ ҳам зур сумуш бутан, ба ҳамун худша мераса, ба ягон таригаша намераса.